То замоне ки Ҳабиб чемпион нашида, Ҳабиб машҳур нашида. О дидан ки ин мардаки хуб дар байни ҳамун яҳудиҳо дар ҳамун чи саҷда мекунад. Худо яккав ягона мега. Мардак ҳам ҳунар дора, ҳамун ҳунарша дар ислом сарф кардааст. Ҳамин сабабгори зиёд шудани сафи мусулмонҳо шудааст. Ёке баъдоям ино пул сарф кардан, ёке ино тамошо кардан, ё худи фарзанда бурда дар ҳамин кор. Ҳамин дуруст ё дуруст чӣ хеле? Бой без правил як намуди спорт аст. Агар ба шарте ки ҳамун шартҳои қимор надошта бошад, яъне чизе ки ҳаромаш мегардонад. Инам ҳамин мисли боксу, мисли гӯштину, мисли шамшерзанӣ. Чӣ меганаш наво? Ана ҳастай ку чанд намудо ҳастай, сабляш ҷудоай, шашкаш ҷудоай, фехтавани. Ҳамин як намуди спорт ай. Вақте ки спорт спорти контакт мешид, бихоҳӣ нахоҳӣ ӯ ҳатман имкон надорад ки бе травма шавад. Ҳар чизе контакт мебошад. Ҳамин гӯштин гӯштинай травматический ай. Мезанам по мешканам, сар маиб мешавад, сотрясение мегирам бисёрош. Ҳолатҳое шудааст ки гардан шикастааст, мурдиам. Ҳар чизе бошад. Хиёл мекунед аз суворӣ травма надорад, айвори асп мезанам маиб мешавад, чандин нафарҳо мурданд. И баҳона шида наметавонад. Вақте ки спорташ гуфтем, спорт ҳар чизе ки барои саломатии инсон муфид аст. Инсона мақсад ки физически нагрузка метад, ки доим тондай, тонусдай, иншоалло ба хайр ай. Ана аки як гап аст. Ҳаминам хиёл мекунам ки падачкаи ҳамун касое ҳастанд ки ӯ қадар ба ҳамин ислом майл надоранд. Бовар кунед. Ҳама ҳамин падачки яҳуд рафтааст. Чӣ ба ҳамин гап дар бораи ҳамин умуман набуд. Ягон кас дар ҳамин мавзӯъ гап намезанад. То замоне ки Ҳабиб чемпион нашида, Ҳабиб машҳур нашида. О дидан ки ин мардаки хуб дар байни ҳамун яҳудиҳо дар ҳамун чи саҷда мекунад. Худо яккав ягона мега. Мардак ҳам ҳунар дора, ҳамун ҳунарша дар ислом сарф кардааст. Ҳамин сабабгори зиёд шудани сафи мусулмонҳо шудааст. Ин бетаъсир нест. Ай мавъизаи мулоҳода балешикҳои ӯ ҳамеша зиёдтарак ай. Ин агар дар маҷмӯъ бигирӣ, ҳамаи ҳамин домлоҳо даъват шуясыву фақат ин ҳами як сухана даъвати Муҳаммад Али ясиб. Миллионҳо нафара Муҳаммад Али сабабгор шуд ки дар Америка ислома қабул карданд. Одамои оддӣ не, спортсменои калон, одамои машҳур, ҳар кадомаш дар соҳаи худаш авторитетанд. Мепурсӣ, ман соли 2009 дар Америка будам, дидам охи. Сабаби ислом қабул кардана чӣ буд? Мегам Муҳаммад Али. О Худои таоло ҳам мақсад ки ҳам ғайратш дода буд, қувватш дода буд, бо дар баробари ин калаи холӣ надошт. Гапзан буд, гап мезад, дифоъ мекард аз динаш. Ҳамин Ҳабибам ҳам хеле ай. Як тупагалов нест, бисёри спортсменҳо ха мафкура надоранд. Ин мардак мардаки ба савод ай. Ҷавоб мега, ҷавоби журналистҳоро бубинед чӣ хушбу гап мезанад. Мардак мантиқӣ суҳбат мекунад. Ҷони баъзиҳо тангӣ карда, баъд ҳамиса қабза деша. Эй дуруст нест. Оли бо далелош набе. Дару мезанӣ, дару ҳаром ай. Охи дару агар ба таҳқиру тавҳин бизанӣ ҳаром ай. Не ки дар спорт ки дару назанӣ, дарут мезананд. Дар бокс дару намезанӣ. Ҳамин дар замони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар Мадинаи Мунаввара кӯдакҳоро таълим медоданд, машқ мекарданд. Яъне таълимҳои ҳарбӣ буд. Дар аввал чӯ медоданд шу. Чӯ қати ҳамдигар ҳам қем мезаданд ки инам оборонаву самозащитаву атакаву ҳамин чизҳоро ёд чӯ медоданд. Мезаданд, сарора мекафонданд, дастора мешикастанд. Анда калонтар мешиданд, шамшер шу медоданд, шамшери бедам. Бедамам ки боша оҳание, ӯ вазбира, ӯ чанд кило ай. Ӯ бетравма мешавад. Баъдан ки баъд вақте ки варзида мешиданд, устод мешиданд, баъд шамшер шу медоданд, бо шамшер қати машқ мекарданд. Ин корҳо ҳамаш ҳам травматические. Агар ба шарте ки ба шарти қимор набошад, ба шарти қимор набошад, аз тоати ибодат бозат надорад. Иншоалло ҳеҷ мушкил надорад. Ҳеҷ мушкил нест. Бигзор машқ кунад. Охи домла ҳам бояд мусулмон ба хайрат боша охи. Бале. То кай дига ҳам бояд изор кашор бугардем. Бале. Не, ҳай охи хай ана ҳамия номус ҳам дар кор да. Як ҷавонмардӣ ва ғайрати номус ҳам дар кор. Ҳамин дар ҷанги Уҳуд Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам шамшерша кашид, гуфт ки ҳамин шамшерро харидорӣ мекунад аз ман. Як чанд нафар аз ҷошу хестанд. Як шахсе буд бо номи Симок ибни Хараша, кличкаш тахаллусаш Абудуҷона ай, ба ҳамин тахаллус машҳур ай. Гуфт ки баҳош чия ҳазрат? Гуфт баҳош ҳамия ки дар сару рӯи душман то каҷалашиданша мезаниш, то шикастанша мезаниш. Набошад гуфт ман мегирам. Ҳамин гирифт шамшера. Баъд я латаи сурха гирифт, дар сараш як повязкаи сурха баст. Ҳамин хел ҳариф бурӣ баъд дар ҳамин байни майдон ана тари уштунум када рафт, катагӣ када. Ба ҳазрат ҳамита нигаҳ карду гуфт ҳамин ҳаракатҳои ҳамин ку ҳаракатҳое ҳастанд ки Худованд ҳамин хеле ҳаракатра дӯст намедорад ай банда. Ин қадар фахр катагӣ магар дар ҳамин мавзеъ, не ки дар ҳамин мавзеъ Худо дӯстш медорад. Ин мардак ай охи, субҳоналлоҳ. Ҳамин ин чиза бояд мо монеъ нашавем. Ҳамин ҳар чизе ки сабаби олиёи калиматуллоҳ ай хуб ай иншоаллоҳ. Ягон ишкол надорад. Ҳамин я намуди спорте, фарқиш чиз аст. Ҳам футбола мебинед? Не, агар ба шарте ки пул аз ҷониби спонсорҳо бошад, аз ҷониби шахси дигар бошад, ҳеҷ мушкил надорад. Инами ҳаром чия? Ман ставкаҳое ки мекунанд ку формула ино дилеро кор мекунанд, ана ида иха, ана ишда ихи, анамиш ҳаром ай, барои шарти хумор ай дарс. Борка ака домло ҳамин одаморо бехона дар караган ҳамин ҷавоное ҳастанд ки бачаҳои 20 сола, 25 сола саҳар мешинанд, и саҳар мегӯянд. Ҳамон тарида, ҳамон чизе бозӣ мекунанд ку. Ӯ да теннисам мекардиян, ӯ да футболам мекардиян. Ранги ҳамин каса ай наркоманро мегӯяд, ин гапда буда. Зависимости қимор ай наркотикара сахт дар. Бисёр аз минаи. Ака домлоя бародар мегӯяд ки ҳамин намози ҷунозаро мегӯяд ки шуруъш ба алҳамда мегӯяд. Мегӯяд намоз ҳама намоз ба алҳамд сар мекунад. Шумо мегӯяд вай намози шуда шумо ба сухан кунед. Ривояти алҳамд ҳам омадагия. Омадагия. Аммо дар мазҳаби мо уламо мегӯянд ки фотиҳае ки мехонанд ро ҳамчун дуо мехонанд. Ҳамин фотиҳа дуо ҳам аст, сад по дуо, беҳтарин дуо. Бале, ҳамчун дуош мехонанд. Бале, бале. И як корае ки аслан бигирем, ҳамин салот дар забони арабӣ ба маънои намоз меояд ва ба маънои дуо дуруд. Салот. Ассалоту вассалому алайка ё расулаллоҳ. Ин ҳамин калимаи салот аст. Инҷа намоз нест ай ку. Як қисса ҳаст, тарихан шидагӣ ай. Ҳамин замони Маъмуна Рашида мега як тоҷира молша ғорат мекунад. Арзу шикоят пеши қозӣ меравад, зури қозӣ намерасад. Пеши вазир меравад, намешавад. Ман мегам ҳам фақат ҳам халифа метавонад ба додат бирасад, пеши ҳам калон бирад. Мерава раҳаш наметан. Ҳамин қае ки саъй мекунад намешавад. Баъд ҳамин байни бозор меояд, баъд чанд калима мега. Аз ҷумла якеш ҳамия мега ки ана усалли биғайри вузу, ман беторат намоз мехонам. Ман задаву куфта мегиранд меоранд ки ин хонасӯхта кофир шид. Касе ки бетоҳорат намоза дуруст будона, уҷа гапҳои зиёд ай. Мега шаҳодат метам ба чизе ки надидамаш. Чизеро ки надидай шаҳодат бити, чӣ хеле? Ва назди Маъмуна Рашид меоранаш. Мега бадбахт, агар ҳамин гапҳо дар таъвил надошта боши, қатлт мекунем, ту кофир шидӣ. Гуфт таъвил дорам, гап зан. Гуфт ки мол ғорат кардан як кас дар фикрам нест. Гуфт агар ба шарте ки таъвилота гӯй, ҳам ҷонат халос мешава, ҳам мол табар мегардуру метубад. Не ки нагуфтӣ мекушем. Ба ҳамин усалли биғайри вузуда мега ки ман салавот мефиристам бар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бетоҳорат. Оғи усалли фақат намоз нест, салавот ҳам мефиристем. Шаҳодат метам ки мақсад рӯзи қиёмат омаданӣ дар сурате ки надидамаш. Одами зирак будааст, да, мақсад ба ҳамин кор корша буд кард, ба ҳамин ҳилам найра. Яъне ки салот фақат намоз нест, салот дуову дурудам аст. Ҳамин ҷаноза дуову дуруду охирон ҳаққи майит дар зиммаи зиндаҳо. Ҳамун дуову дуруд намекунад. Дидай ки ҷаноза намози мутлақа нест, ай намозҳои дигар фарқ дорад. Ина дар намоз агар ба шарти шахси дохили намоз бошад, биханда, ҳеҷ шаку шубҳае нест, намозаш ботил мешавад, таҳораташ фосид мешавад, бояд баравад таҳораташ аз сари нав бирад. Лекин ҳамин ягон ҷоҳил агар дар намози ҷаноза биханда, намоз аз сари нав иқтидо мекунам, лекин таҳораташ фосид намешавад. Ӯ барои ки на рукӯъ дора, на саҷда дора, ин намози мутлақа ҳисоб намехӯрад. Барои ҳамин ҳамун фотиҳаерам ки мехонанд, ҳамчи сура намехонанд, қироат дар мақсад дар ҷаноза нестай, ӯро ҳамчун дуо мехонанд. Ҳамун дуоро ина дар мазҳаби мо ҳамун субҳонака аллоҳума гирифтанд, дар мазҳаби имом Шофеӣ фотиҳа хатиам сараш. Аввалиш санои мешавад, сураи фотиҳа аввалиш санои. Бале. Ҳазрат, бахшиш, як савол дигар. Ҳамин имрӯз ина картҳо омадагиянд, мо сумомона дар ҳамн картҳо мегузорем ё ки дар телефонҳо мегузаронем, перевод мекунем ё ки дар банкҳо мемонем, ба хотире ки ҷамъ шаванд ё ки бестанд, гум нашаванд, ва процент намемонем дар банкҳо, ма дар банк ҷамъшон мекунем ё ки чӣ хеле телефону карта гуфтам, миҷа дуруст меша? Ӯ банк мегира пули моро, процент мекунад, то мегира, 6 моҳ, як сол онҷа мемонад. Аку масъалаи банкира беҳтар ши дар шӯъбаи фатво савол кунед. Ана лекин ин масъалаи картҳои телефону дигар дигар, мақсад перевод кардани пул дар карта, ай карта дар пул бира дар назар дорӣ? Я проценте мегирам, мегирам, ӯ ҳаққи хизматша. Бо баъзе ҷо агар сум биспорӣ, ботра фоиза метиҳад. Агар аз телефонот, баъзе компаниҳо ки мега ки бира ба ҳамин чиз харид кун, бо чанд фоиз ба ту бармегардад. Масъалаи банкира хоҳишид ки мақсад ки ҳамн шӯрои уламо дар ҳавола кунанд.